Асабоша вайрон мекунӣ. Гулаки рагзара се бор илтимос. Маҳкам кунед поли мачта. Не, ту ҳамин гап мекунӣ. О, маҳкам кунед мачта мегӯм. Давай. Мегӯм кун, таги мекунӣ. О, маҳкам кунед поли мачта. Ман мачи соҳиб дорам. Мач бояд ҳашт шаш бошад гуфтам. Мачи соҳиб дорам, биё маҳкам. Соҳиб надорам мачи, мачи дар Москва я. Ҳа салафи дар Москва гашт дар тоҷик тучи. Чӣ фаҳмидӣ ман? Фақат мегӯм ту нагуфтӣ. Ту мегӯӣ ки як қишлоқ одам мегӯм ту. Ҳама ҳамин шоҳида. Ҳама ҳамин шоҳида. Чӣ гӯйду? Ана мехоҳ гуфта ки ҳама мегӯм. Мулло та мегӯм. Дам гап фаҳмидӣ? Мегӯм. Тамом. Тамом, парво накун. Агар як бор дига оча мегӯм намекшои ку, дар кулу чун мезанам, фаҳмидӣ? Фақат дурӯғ нагаку, дар хонаи худам ман сварки кор мекунам. Чӣ кор мекардӣ? Ман сварки нарасонам, ин сиё мекунам. Бронаи ту. Балки мегӯям ҳама та мегӯм гуфтагӣ. Кати мулод мегӯм дар инҷа, фаҳмидӣ? Чидаи мардум ҳама шоҳида. Прокуратура надодам дурӯғ сиё. Агар худтон салафиё шумо нагӯед, ту макун те, ҳама та мегӯем. Мо ягон темо салафӣ нестем. Ягон ҳама салафӣ. Доказать ку. Ҳоҷ Турчӣ дар Москва ба чӣ гирифта гаштагӣ? Мезанӣ? Додувай гум ша гуфтум, бля. Айҷа бир нагуфтум. Даҳата пул надод. Биё инаиҷа чойхонаи дилкушои стол бихӯр, биё. Проблема мекунӣ, хунат бигам, бля. Одам асабоша вайрон мекунӣ, бля. Ака, асабӣ нашад, ту худат надорӣ хеле до пурс. Гулаки рагзара бизан яка. Гулаки рагзара се бор. Ки буд очая урам харбе ки буд набоша? Мехоҳ падаралат ман хел маълим нисбат ба маълимам хел бугӯй. Ман як шӯхӣ кам шумода барои ҳамин қадар даро ту дигар ҳичи надамадарам миёр керма мекани мегирӣ бугӯям. Ман 34 инсон набошам. Ина мехоҳ айдуму мегарден зора мекунед бум мегум табаи овардагӣ. Ина биям мегум дар киси очар бугум қатиам хӯрду. Ина чоргузара бупурсед. Мерай бас туалета мерай маълим мегӯй на хокаи аббои тембумон.